тоҷико як масҷидеро ба мизди $5000 дар як моҳ иҷорат гирифтиянд. $5000 дар як моҳ. масҷиди калон, масҷиди ҷомеъ намози ҷумъа мехонанд. ма дар Москва будам ки телефоном кардам бачаҳои Ленинград. гуфтанд домло биё иҷа масҷиди худ монад. биё намози ҷумъаро бигзарон. хестем рафтем ҳақиқатан масҷид. як масҷиди кори калон. 2.5 соат мавъиза рафтааст. бероно ҳама пур. алҳамдулиллоҳ дар масҷиди бачаҳои мо чечено меоянд намоз мехонанд. ингушо, доғистониё, татаро меоянд намоз мехонанд. гуфтам бовар кунед бачаҳо, мо дар чечня будем, ғайрати ӯ мардума дидем, ҳавас хӯрдем, таҳсиншо гуфтем, ғайрати шумо ай ғайрати чеченоро зурдаст. дар Санкт Петербург чечено масҷид надоранд, тоҷико масҷид доранд. хушо ба ҳолтон. шербачаи ҳақиқӣ шумое. чечена, ингуш, доғистонӣ ба ҳаде меомадааст дар масҷид ки баъди намози ҷума омадан гуфтанд ки мо намефаҳмем тоҷикиро. ой мавъизаҳо тоҷикӣ мешавад чӣ хеле кунем. имом хатиб шо эълон кард, гуфт после салота мағриб хутба будит по-русски. баъди намози шом гуфт русӣ мешавад. мо гуфтем хай мумкин як 5-6 кас ҷамъ шавад. бовар кунед ними масҷид ҳамун мардам. ай ҳамин намози шом ки сар шид то намози бомдод саволу ҷавоб ба урусӣ. ба урусӣ намози хифтан дар соати 12:30 шав мешавад. мардум мешинанд. валлоҳи ина дар хонаи худо ҳастам, дар соати 12:30 шав масҷид пур. мардум хифтан мехонанд. дар соати 4:30 саҳар бомдод мешавад, масҷид пур. ина ки чанд соат хоб кардан, аю масҷид то ҳам квартирош намерасанд ки худаш 1 соат шояд барава. ҳамин 1 соат 2 соат оё хоб мекунанд намекунанд, бо бомдодхунӣ меоянд. афсусу сад афсус, дар ватани худ мо меган ки э бародаро, байни шому хифтан ҳадди ақал 1.5 соат бояд фосила боша. 1 соат мешинем ба ҷанҷолу даъво сар мешавад. э бача мо маъзурем, мо беморем, дига хишмо намета, бетоқат мешем. ин мардакора бибинед соати 12:30 шав намози хифтан мехонанд. ӯ Ленинград ҳам хеле будааст. дер шав мешавад. хушо ба ҳол то гуфтем. дар ҳақшо дуо додем ки парвардигор неъматуна азизу оитар бигардона. алҳамдулиллоҳ ӯ кора мебинад, охир ҳам русорам ба ваҷд биёянд. чандин руса овардан. мардами Ленинград мусулмон шидиянд. хай гуфтем ин амали шуморо дидан, ихлос кардан, мусулмон шиданд.